Любов туди! О, що? Местный отдел по городу Раменское, СУ СК России по Московской области. Ассалому алейкум ва рахматуллохи ва баракатуҳу. Бародарои азиз, ҳамин видеоро хоҳиш мекунам ба хотири Аллоҳ лайк монем падилӣ цакне ки то ҳамин видео паҳн шава. Бародарои азиз, хитон дидесне ки охири вақто боз дар тарафи ҳамин котелне ки дар тарафи ҳамдури Москва хулоса рейдҳои вазбин рафтаистанд. Хоҳиш мекунам аллакай қариб 200-300 нафара бурда маҳкам кардиянд. Имина ҳамрӯз Москва, дуруни Москва будем, ҳамин масъалаҳо дар мақсад чандин ёра рафтем дидем. Хоҳиш аз ҳаматон ба хотири худо мекунам, боз бародарои азиз, ба хотири ҳама одамои бедакме видеоро чӣ қадаре ки метонен лайк биҷоқем падилӣ сакнем то ҳам видео паҳн шава, то бародарое ки бедакмидан эҳтиёт кунанд, ҳар ҷо набрем. Бародарои азиз, дар ҳамин вақтон видезем ки дар ҳамин шароит, дар ҳамин чиз ози рейдо чихе вазбин имина барои мардуми тоҷик чихе кестанд. Ба ҳамин хотир аз ҳаматон хоҳиш мекунам ба хотири Аллоҳ, бародарои азиз, дастгири якдигар бошен, видеоро дароз намекунам. Касоиде ки билет, касоиде ки сафар ба ватан дорен, фарҳан сафар ба кадом давлати рӯи дунё аз куҷо ба куҷое ки бошем, бародарои азиз, ин ҳамин номраи авиакас омода метонед занг бизанен, ба тамоми ҷоҳо билетҳо ҳаст. Бародарои азиз, метонен ки дар ҳамин ватсапи ман муроҷиат кунед. Баъдан бародарои азиз, як чиз дига мегӯям, касое ки дар нашоти ҷои кор дар прачни ҷобод, бале бародари ҳолиам ҷои кор одам гирифтесем, дар ҳамин номер занг бизанен, мақсад апа хоҳарро ҳозир гирифтаистанд дар ҳамҷоҳолиам кор. хоҳиш аз ҳаматон бародарои азиз, хитона эҳтиёт кунед, ҳар ки ҷое ҳастен дастгири якдигар бошен. Фақат барои дастгирии мо чӣ мекунем? Бародарои азиз, як талайк монем падилӣ сакнем. Баъд бародарои азиз, як чига ногуфта намонад, охири чӣ мегӯ? Китоби Қуръон гуфта будем бародарои азиз, иншоалло ки имрӯз гуфтем заказ иншоалло миёяд китоби Қуръон иншоалло. Фақат барои китоби Қуръон чӣ шумо бародарои азиз, лайк монем падилӣ сакнем, дастгири шумо боша, китоби Қуръон иншоалло мо ҳаракат кунем, тезтарак биёем тақсим кунем. Ба ҳамин хотир аз шумо чӣ хотир меравад? Як лайк, як падилӣ ва фикри ахле дар комментария бинависед. Аллоҳ аз ҳаматон розӣ бошад. Ассалому алейкум ва раҳматуллохи ва баракатуҳ.